Sanki Abduda ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам ва вақте ки ҳамин видеоро када будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиза медонам. ҳамун чизҳо қатъи ман меистанд, баро ки ӯ чизҳо дар кор нестанд. ӯ чизҳо байни ман ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чира дабавид накунед. ҳаматон дар раҳмат ки мара правилно фаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген. Sanki Abduda ответте. Бародаро, ман дига ягон хел видео намекунам ва вақте ки ҳамин видеоро када будам, гуфтам ки ҳамин аввалин ва охирин видео мешавад ва нуқтаи ман як ала чиза медонам. ҳамун чизҳо қатъи ман меистанд, баро ки ӯ чизҳо дар кор нестанд. ӯ чизҳо байни ман ва Абду буд ва ягон кас видеош дад накуна. ҳамун видеоро ман чиста барои мардума фаҳмондан ки мо ҳам хеле шидем, ҳамин ситуатсияда будем, айдили худмон чира дабавид накунед. ҳаматон дар раҳмат ки мара правилно фаҳмиден ва ҳаматон хоҳиш ҳақоратш накунен, сторис да гапҳои хабариш наген.